боби бистум сабаби фирори муҳаммад зарифбой аз қубодиён. муҳаммад зариф яке аз бойҳои баси сарватманд маъруфи машҳури тумани қубодиён маҳсуб меёфт. ба нақл оғоз намуд муҳаммад зокирбой ва афзуд ки чун ака мисли баъзе сарватмандони дигар дар тинаташ аслу хислати хасисӣ надошт, ба беваву бечораву ятиму дармондагон доимо кӯмак мерасонд, нуну оби гуруснагону ташнагонро таъмин менамуд. аз ин рӯ дар рӯстову бозору чойхонаву корвонсароҳо мардум ситоиш ва таърифу тавсифаш мекарданд. хулас ба ҳамаи мардуми қубодиён дасти некияш мерасид. пеши мардум иззатманд бообрӯ буд. мурдаҳои мусофиронро соҳибӣ ва гуру кафан мекард. дар тӯю суру камбағалон иду айём харҷу хароҷоти бисёр дошт менамуд. баробар ин марди мадрасадида ва донишманде буд. дар ҳама баҳсу мунозираҳои илмӣ дастболо мешуд. бо ҳама пулу сарватдориаш одами басе хоксору фурӯтан ва заминӣ буд. бисёриҳо домуллои заминиаш мегуфтанд. дар ҷараёни нақли сифатҳои амакбачааш муҳаммад зокирбойро чанд бор гулугираш кард. об дар чашмонаш халқа мезад. сифатҳояшро агар то ба охир гӯям шаб ба поён мерасад. бо як маҳзуният гуфт муҳаммад зокирбой: тирамоҳи соли гузашта яке аз бойҳои машҳури қунғурот ки муҳаммад ҷалолбояш мегуфтанд тӯи суннатӣ дошт. тӯи набираҳояшро мегузаронд. мавзӯи гапашро дигар намуд гӯянда ӯ бо акоям муҳаммад зарифбойро дар назар дошт. муҳаммад зокирбой дӯсти хеле наздику қарин буданд. ба ҳамон тӯи муҳаммад зарифбой бо аҳли оилааш даъват мешавад. тӯи басе бо дабдаба кард муҳаммад ҷалоли қунғурот. аз ҳисору термизу мазори шариф ҳатто аз самарқанд бухоро хонандагону навозандагон даъват шуда буданд. гӯштини калоне андохт бой. паҳлавонон аз қаротеғину ҳисору балҷувону куллоб аз баъзе шаҳру рӯстоҳои афғонистон ширкат доштанд. ҳангоми сароидани ҳофизон навозиши муғанниён ҳама ба рақс медарояд. ситорабонуи духтари аком ки акнун 15 сола буд олиҳаеро мемонд. боз сару либоси зебое ба тан дошт, низ ба рақс медарояд. суҳроб буд. вақте амакам номи ситорабонро ба забон овард, қариб ки як фарёди ҷонконе бароварда будам. хайрият чашмам ба чашми падарам афтоду аз раям гаштам. ҳини рақси зебои ситорабону соҳибҷамол чашми мирзо каримбой закочӣ ба ӯ меафтад. мебинад ки моҳи тобоне дар байни ситорагон ҷилва дорад. дарҳол аз гирду атроф будагонаш духтари кӣ буданд ва дар куҷо зиндагӣ кардани ситорабонро пурсонд. ҷӯё мешавад. одамони аз дили сиёҳи ғалази мирзо қори бехабар мегӯянд ки ин духтари муҳаммад зарифбой аст. ин олиҳа зеби дарбор дорад. ба дил меандешид мирзо каримбой закочӣ. ва ҳамон шаб дар хона ба номи амир музаффархони пиру ҳукмбемор мактуб тайёр мекунад ва ҳамин сифатҳои зебогии ситорабонуро андаруни он менигорад. рӯзи дигар мактубро муҳру сурғут карда ба дасти қосидоне ки ба бухоро мерафтанд месупорад то ба дарбор расонанд. баъди расидани мактуб амир музаффархон зуд намояндагонашро ба қубодиён мефиристад то духтарро зӯранг гирифта ба бухоро биёранд. намояндагони амир музаффар ҳозир шуданд. баробар муҳаммад зарифбои амакамро ба қалъаи мирнишин даъват мекунанд ва мегӯяндаш ки духтарашро бе ягон монеа ба амир пешкаш додад. акоям одами вазнину дурандеш буд. нақл мекунад муҳаммад зокирбой. фикр мекунад ки агар таклифи намояндагони амиру алҳол таклиф дар сурати рад шудани он фармон мешавад. яку якбора рад кунад, ба зиндонаш меандозанд, нобудаш месозанд, молу мулкашро мусоида мекунанд, духтарашро ба дасти амир меафтад, уман аҳли хонадонаш ба нестӣ меравад. имконият ҳам медиҳед ки ягон рӯз фикр кунам ба таклифи намояндагони амир таклиф пешниҳод месодад муҳаммад зарифбой. майлаш розӣ мешаванд. онҳо ба шумо 2 рӯз муҳлат. акоям дар ҳамин шаҳр як дӯсти афғон дошт. шабона пинҳонӣ ба хонаи ӯ меравад ва ҳодисаро муфассал мефаҳмондаш. дӯстам муҳаммад зарифбой, мегӯяд афғон, шаби оянда корвониён ба мазори шарифи афғонистон меравад. шумо метавонед 3-4 уштури онҳоро киро намуда молу маноли қиматбоҳаятонро бор кунед ва ҳамроҳашон ҳаракат созед.
хонаамро чӣ кор кунам? Мепурсад Муҳаммад Зарифбой. Хонаатро ба Муҳаммад Зокири амакбачатон хату бай карда диҳед. Ба хотир бигиред ки вақте ки аз қаламрави аморати Бухоро берун мешавед, касе ҳақ надорад шуморо таъқиб намудаву ҷазо бидиҳад. Рафта дар мазори шариф як хонаи дилхоҳатонро харидорӣ мекунед ва зиндагиро дар он ҷо ихтиёр. ҳамон шаб акоям ба хона ман омад ва дар идомаи нақлаш гуфт: Муҳаммад Зокирбой ҳама сирру асрори бароям фаҳмонд. Маслиҳат чунин шуд, ки зару зевари қиматбаҳоашро то чини зурраст ба худ мегирад.